Assalomu alaykum binandagon muhtaram. Boshimda diplomli vrach urolog kontrol, xirurg urolog vrach diagnostika Kenjang Yuldashev. Binandagon muhtaram, мо яке аз оператсияҳое ки вазбин имплантатсиони хирургияро имрӯз кардем. Бемор 55 сол, охирон 4 солда ягон бор хамхобагӣ нашудагим. Ин беморда касали қанди буд ва касали қандида ҳам хеле узи мардонагӣ вообще намехезад. Ва ҳам хеле ҳолатое ки ҳаста, ин фарқ надорад ки шумода ҳамин ҷавон бошед ё ки пир бошед, султон калон бошад, кадом вақте ки шумо вақти хамхобагида узи мардонагӣ намехезад. Лекин дигар вақтода мехезад, дасту қатем камтар мехезад, лекин мо ҳисоб мекунем, баҳо медиҳем ки узи мардонагӣ вақти хамхобагида агар нахезад уже импотенсия ё ки пеш аз хамхобагӣ мехезад, дурумба дуромада ништа хоб мекунад. Ҳамин ҳолатода чӣ кор кардан дар хӯрда? Ина якум лечениеш ҳаста. Лечение ки таблеткаҳо, консервативное лечение мегӯем, ҳар ҳамин группа фосфодиэстераза 5 типа. Лекин иноам ингибитор мегӯяд, иноам агар ёрдам натед, уже дигар роҳ надоред, шумо ба ё ки сета компонентами хеле имплант, ё ки вале хеле бори дута компонентни, якта компонентни имплант мегӯяд, прамидо ҳам хеле импланта мемонед. Ина мо дар шаҳри Ташкент мемонем, мана бародаро ки бемориҳо аз Тоҷикистон бисёр омадест, ҳамин имплантатсияро иҷода кардест, ҳама шароити иҷода ҳаст, реаниматсия, операционный, барои ки хеле дар кора ин хеле муҳим аст барои имплантатсиони хирургия, ки бояд ҳама чиз стерилне бошад. Ҳама чиз бояд баъди ҳамин инструментҳо нормал стерилизация кардагӣ бошад ва операциониҳо, даже деворҳош бояд соответствовать кунад ҳамин мировой стандарт. Ва ин клиникае ки мо выбират кардем дар шаҳри Ташкент, Ситимед, инҷода ҳама шароитҳо ҳаст. Ба ғайри мо дигар аз Турсия, аз Россия, аз Индия, дигар ҷо омада ҳамчунин оператсия мекунад, барои ки бовар мекунад. Ма хеле бовар карда омадем ва дар шаҳри Москва ин оператсияро мекунем. Агар шумода ва ягон шиноси ва фештабори шумода ҳамин хеле узи мардони сахт намехезад ё ки вообще намехезад, метавонед ба мо муроҷиат кунад ё ки шумо муроҷиат кунед. Мо дар Москва, дар шаҳри Ташкент ҳамин муаммо қатъи заниматсия мекунем ва ба шумо иншоалло аз дастмон чизе ки ёрдам биёяд ёрдам медиҳем. Ба мо обуна шавед, комментарияда фикри худатон нависта монед, лайк монед, саломат бошед.